ҷиддии кам кардани истеҳсоли коркарди нахи пахта ин худи аз фаъолият боз мондани яке аз сабабҳо мебошад, ки аз фаъолият боз мондан бинобар сабабҳое ки таҷҳизоташ кӯна ва фарсуда шудагианд. Дигар сабаби он ҳозир аз рӯи таҳлилҳо маълум гашт, ки аз пахтаи хоме ки ҷамъоварӣ шудааст 392 000 тонна пахтаи хом, тақрибан 100 000-аш гӯё ки норасоӣ мебошад. соли 2013 111 000 тонна нахи пахта истеҳсол карда шудааст. аз он тақрибан зиёда аз 8000 тонна коркард газида 7300 ман дар ёдам нест зиёда аз 7000 тонна озманами ватанӣ фаъолият доранд. дар ин маҳал бинобар сабаби кӯна ва фарсуда шудани бисёр таҷҳизотҳои корхонаҳои ватании насоҷӣ ва ресандагӣ тақрибан 8 адади он пурра дар соли ҷорӣ аз аввали сол фаъолият накарданд. рӯйхати онҳоро шумо метавонед аз вазорати саноат гиред. 8 адад аст. аз соли 2008 то имрӯза дар ҷумҳурии Тоҷикистон боз зиёда аз 8 корхонаҳои навтаъсиси ресандагӣ таъсис дода шудааст, ки идори онҳо ҳамагӣ дар ҷумҳурии ҳамаи корхонаҳои ресандагиро гирем зиёда аз 75 000 коркарди 75 000 тонна нахи пахта мебошад.